салом ва боз як бор дигар салом ба кулли бинандагони лоиҳаи себ бишнав бубин биомӯз. дӯстони азиз, айни ҳол манзури шумост шоу барномаи вавшоу ва ин бахши челленҷ аст. тамошобинони азиз, пеш аз оғози барнома ман ба шумо гуфтани онро дорам ки агар ҳоло омода набошед, ҳатман ягон қаҳва аст, чой аст, дам кунед, бинӯшед, омода шавед ва бо таби баланд, бо таби болида метавонед барномаи имрӯзаи моро дида ҳаловат бурда бошед. хуб, айни ҳол ман ошно месозам меҳмони имрӯзаи шоу барномаи вавшоуро усмонов Дилшодҷон мебошанд ва Дилшодҷонро мо ба имрӯза барнома хушомадед мегӯем. Салом алайкум, хушомадед. Салом алайкум. Дилшодҷон, ба шумо ман як дар оғоз савол доштам, яъне як суоли бениҳоят оддӣ ва муҳим аст. Айни ҳол ба тамошобинон мегуфтед ки шумо кадом донишгоҳ ё ин ки кадом олигоҳро таҳсил карда истодед, ихтисосатон чи аст ва дар бахши чандум таҳсил мекунед? Салом алайкум тамошобинони азиз. Ман дар коллеҷи санъат ба номи Содирхон Ҳофиз таҳсил дорам. Айни ҳол курси дуро тамом карда истодам, хатм карда истодам. Яъне ки дар бахши дуюм таҳсил мекунед, амитар дар коллеҷи Содирхон Ҳофиз. Хеле хуб. Дилшодҷон, бори дигар хушомадед. Агар шумо омода бошед, мусоҳибамонро оғоз мекунем. Тамошобинони азиз, агар чуно ки шумо омода бошед ва Дилшодҷон низ омода бошанд, мо шоу барномаи вавшоуро кушода гуфта эълон мекунем. Рафтем. тамошобинони азиз, вавшоуи мо идома дорад. Пеш аз оне ки мо мусоҳибаро оғоз кунем, оиди мазмунумон дар иҷраи имрӯза барнома мегӯем. Хуб, вавшоу челленҷ. Мо дуто бозӣ мегузаронем. Якум бозӣ, яъне қисми якум челленҷи мо ин кӯшиш кун нахан. Яъне кӯшиш кун нахан. Мо ба шумо якчанд наворҳои ҷолибро мегузорем. Шумо метавонед анамун наворҳоро дида нахандед. Агар ки шумо хандидед, шумо як хол ба ман яъне бой медиҳед, яъне ман соҳиби як хол мешавам. Агар шумо нахандед, ҳатман ман аллакай ин бозиро мағлуб мешавам. Бале. Ва дигар челленҷи мо бошад, мо ба гӯши шумо, яъне гӯшмонак мегузорем ва сурудро бо овози баланд, яъне максималӣ мегузорем ва мо ба шумо як калима, яъне калима дар он ҷо омода аст, мегӯем ва шумо бояд аз ҷумидани лаб ё аз ишораи мо бигӯед ки он чи аст. Масалан, ман шояд дарахт мегӯям ё ягон арча мегӯям, бояд гӯед. Хуб, бинандагони азиз, мо мусоҳибаро оғоз мекунем. Якуми саволи мо ҳамин аст ки аз навиштан ва сабти суруд, яъне то коркарди клип, яъне то омода кардани ҳам навиштан, ҳам сабти суруд ва сабти намоҳанг тахминан чӣ қадар маблағ сарф мешавад ба фикри шумо? Рости гап, ин аз худи сароянда вобаста аст. Чӣ қадar ки мақсад сурудаш хуб шавад, клипаш беҳтарин шавад, ҳамин қадар хараҷоти бисёр мешавад. яъне ки гуфтани доред ки яъне хароҷот вобаста аз суруд, тарзи сабти клип ва масалан боз харҷпулиҳои роҳпулӣ, умуман ягон ҳунармандро гирифтан, умуман вобаста ба клип, вобаста ба суруд ҳар хел мешавад. Яъне ки нархи муайян надорад. Нархи муайян надорад, тахминан. Ташаккури зиёд. Дилшодҷон, мегуфтед ки ин рӯзҳо яъне ҳофизо даромади хуб доранд, яъне ба фикри шумо даромадашон хуб аст? Ба фикри ман бале, нақс. Аз кадом сабаб бошад? Аз кадом ҷиҳат даромадашон хуб? Аз ҷиҳати тӯб дигис. Аз ҷиҳати тӯб хеле хуб. Яъне манбаи асосии даромад ин тӯй аст. Яъне чӣ қадаре ки ҳофиз кӯшиш кунад клип намоҳангҳои хубро барояд, яъне мухлисои зиёд пайдо мекунад. Хеле хуб. Ба тӯй рафтан, яъне даромади хубро медиҳад ё ин ки ташкил кардани ягон консерт? Тӯй. Яъне назар ба консерт? Назар ба консерт тӯй. Бале. Ба консерт мақсад реклама мекунем. ба фикри ман ба консерт бисёртар хараҷот мекунем, ба тӯй бошад аз тӯй онқадар не. Яъне меред ҳам яъне суруд месаред, бошкамро сер карда. Хеле хуб. Ин ҳам як лаҳзаҳои кулминатсионӣ
ҳам ёфтани даромад ва ҳам базму тараб умуман вақт ҳама тарафа беҳтарин. хеле хуб, ташаккур. Тамошобинони азиз, мо якчанд саволҳои ҷолибро баҳри Дилшод пешкаш кардем ва ман боварӣ комил дорам ки ҷавобҳои ҷолибро гуфтам. ва тамошобинони азиз, шумо агар ҳоло хаста шуда бошед, бори дигар мегӯям, шояд шумо видеоро як лаҳза медоред, як қаҳва аст, ягон нӯшокӣ аст, дам кунед ёки биёред, зеро лаҳзаҳои ҳассоси барномаи Wow Show челленҷи мо айни ҳол оғоз мегардад. Ва пеш аз оне ки мо челленҷро оғоз кунем, блиц саволҳои ҷолиб аст, боз 5 ё 6 саволи ҷолиб аст, пешниҳод мекунем, баъд аз он челленҷи аввалро мо оғоз мекунем. хуб, Дилшод ҷон, саволҳои ҷолиб аст, яъне ҳа ё на, шумо яке яшро мегӯед, саволҳои кӯтоҳ, яъне ҷавоби мухтасар. пул ё ишқу муҳаббат? Пул, албатта. Хеле хуб. Саломатии беҳудуд, яъне саломатии қавӣ ё ин ки боигарии беҳудуд? Саломати беҳудуд. Хеле хуб. Фонограмма ё овози зинда? Овози зинда, албатта. Овози зинда, албатта. Хеле хуб. Хӯроки нисфирӯзӣ бо ҳунарманди машҳури дунё ё ин ки бо дӯстон ва барои чӣ? Бо дӯстон, албатта. Барои ин ки албатта дӯстон, яъне дӯст дигар аст. дӯст дигар аст, ҳамроҳи дӯстон иштан албатта дигар аст. Яъне орзуи агар ё имкони бо масалан Ани Лорак ё бо ягон сарояндаи машҳур гӯям, Тимати масалан ё ки Григорий Лепс, агар имкони хӯроки нисфирӯзӣ бо бошад, ё бо дӯст бошад, кадомашро интихоб мекард? Албатта бо дӯст. Бо дӯст. Хеле хуб. Агар бо устод Ҷурабек Муродов ё ки Афзалшоҳ Шодиев ё ки дӯст бошад, кадомашро интихоб мекард? Бо дӯст. Бо дӯст. Хеле хуб, интихоби ҷолиб. Автобус ё ки такси? Автобус. Автобус. Яъне арзонам хат. Давраи мактабӣ ё ки донишҷӯӣ? Давраи мактабӣ, албатта. Давраи донишҷӯӣ. Ё давраи мактабӣ? Давраи мактабӣ. Ё давраи донишҷӯӣ? Давраи мактабӣ. Масалан, ман давраи донишҷӯӣ мегуфтам, барои ки духтаракони зебо бошад. Яъне дар охир давраи мактабӣ ё давраи донишҷӯӣ? Давраи мактабӣ. Давраи мактабӣ. Хеле хуб. Хӯроки гарм аз қаҳвахона ё ин ки хӯроки хунук аз хона? Албатта хӯроки хунук бошадам аз хона бошад беҳтар. Шояд аз қаҳвахона стейк, шояд ягон хӯрокҳои болаззат, кӯза шӯрбо. Интар бошадам, лекин сӯр нест. Яъне аз хона беҳтар? Аз хона беҳтар, албатта. Хеле хуб. Тамошобинони азиз, блиц саволҳои мо ҳам низ ба фарҷом расиданд ва ҳоло агар шумо омода бошед, оғоз мекунем баъд аз якчанд лаҳзаҳо аввалин челленҷи худро рафтем. бинандагони азиз, мо оғоз кардем челленҷи аввалинро, яъне кӯшиш кун наханд. Мо Дилшодҷон айни ҳол коргардони мо ба шумо, яъне ба ман ва шумо аниқтараш видеоҳои ҷолибро мегузоранд. Ин видеоҳои бениҳоят хандовар аст ва мо тавонем ки хандаи худро дорем. кадоме аз мо, ман ё ин ки Дилшодҷон, агар якум шуда хандаашон ояд, яъне мағлуб мешед бо як хоб. Агар шумо омода бошед, тамошобинони азиз, мо оғоз мекунем. Хуб, дар навор мо айни ҳол мебинем, чунки дар экран аст, мо айни ҳол мебинем видеоҳои бениҳоят хандаоварро, яъне приколҳои ҷолибро. Агар шумо хандидед, яъне шумо мағлуб мегардед. Ман хандидам. Омода ҳастед? Омода. Пас ишора мекунем, рафтем. Ahí va. Juan Cosío. Хуб, тамошобинони азиз, алкай Дилшод як хобро мағлуб кардан, яъне бой додан. Ман ҳам рости гап хандаи худро Дилшодҷон надоштем. Ман кӯшиш кардам. Хуб, агар омода бошед, дигар наворро мегузорем. Маъзарат мехоҳам тамошобинони азиз, ва рости чуно ки дидед, чунон ба фикри ман дароб зад ки ба якчанд ҷойҳо сел ярчо лоёба. Хуб, ин танҳо барои хушҳолӣ буд. Гумон мекунам як бар як ва мо яъне челленҷи идома дорад. Тамошо мекунем.
Já tá feliz muito cadeia. Pusher, there you go. Oh my. خب یعنی شما لکای صاحبی دخول گشتید و یعنی حال من فکر میکنم باز یک مرتبه دیگر میبینیم یعنی شما حالا صاحبی دخول هستید دوه بله Why can't I do that? One. شما میکنم هر دو یعنی برابر خندیده و کارگردان اشاره میکنن که شما پیش یعنی خندیدید خب شما صاحب 3 خال گشتید و من همون صاحب 1 خال خب ادامه میبخشیم به فکرم این آخرین شانس است و یک مرتبه دیگر میبینیم رفتیم Uh-oh, you okay? One, two, three. Now run. Go for it. Wait, she got it. Run. Video it! Dude, if you put a snowboard on, that's sick. Oh, the side of the bar. Where's your talking to y'all? You just stomach muscles. خب از این برمیاد که شما غالب شدید غالبیت مبارک تماشاگران عزیز راست دیگه به نهایت نوارهای جالب بودن و در نوبت خود ما خنده خود رو داشته نتونستیم و من باوری کامل دارم که شما نیز در پس اکران از خنده من فکر میکنم به کدام حالت دچار شدید خودتون میدونید همینطور بله
тамошобинони азиз, ман фикр мекунам шумо низ хандаҳои ҷолибро паси экран нишон додед, намоиш додед. Ва Дилшодҷон, ғолибан муборак бошад, шумо соҳиби 3 хол гаштед ва ман соҳиби 2 хол, яъне ман мағлуб шудам дар ин бозӣ. Агар Дилшод омода бошед, челленҷи навбатиро оғоз мекунем ва мо ба коргардон ишора мекунем ки ҳамаи он чизҳое ки лозим ҳастанд инҷо оранд ва албатта челленҷи навбатиро оғоз мекунем. Агар тамошобинони азиз шумо низ омода бошед, рафтем. тамошобинони азиз, чунон ки мебинед, мо айни ҳол дар рӯбарӯ қарор дорем ва ин челленҷи навбати мо, яъне мо ба гӯши Дилшодҷон аввалин шуда аз Дилшодҷон оғоз мекунем, ягон мусиқии баландро мегузорем ва ман чунон ки дар ин ҷо мебинед махсусан калимаҳо ҳаст ва намон калимаҳоро ман мегӯям, бо баробари гуфтанам ишора ҳам мекунам ва ин нафар намешунаванд ва бояд кӯшиш кунанд ки ман чӣ гуфта истодам, яъне бо ишораҳои ман ҳамон калимаро ёфт кардам. Агар ки дарёфтам, соҳиби 1 хол мегардам, агар ки наёфтам, яъне мағлуб мешавам ва бояд як чиро гӯем ки 1 дақиқа барои ҳамин дарёфти як калима вақт дорем. Агар шумо омода бошед, рафтем. Хуб, тамошобинони азиз, айни ҳол вақтро мо сар медем ва дар ин ҷо ман як гирифтам. Хуб, агар омода бошанд коргардонро, рафтем. Хуб, шашлики нежный. Шашлик? Шашлики нежный. Ширгурунч? Шашлики нежный. Шашлик? Шашлики нежный. Шашлики нежный. Шашлики нежный. Сих, сих. Мö. Нежный. Пудра. Шашлики нежный. Шашлик. Мэхи. Шашлики нежный. Чизи меходигми? Шашлики нежный. Шашлик. Шашлик нежный. Шашлик? Нежный. Шашлик, а? Нежный. Нежный. Стоп. А söyle шашлик? Стоп. Хуб, шашлик дуруст буд, лекин дар ин ҷо чуноне ки мебинед, шашлики нежный. Нежный. Хуб, Дилшодҷон, боз наушникро мегузоред, яъне боз 2 имконияти дигар. Зирбак. Калима? Зирбак. Зирбак. Ҷизби зирбак. Зирбак. Ош, ош. Чумча? Ош. Зирбак. Ош. Зирбак. Зирбак. Порме? Зирбак. Ош. Зирбак. Кот? Сабзи? Зирбак. Зирбаки ош. Ош, ош. Зирбак. Қима? Зирбак. Зирбак. Чумча? Обгадоме? Зирбак. Зирбак. Зирбаки ош. Зирбак. Стоп. тамошобинони азиз, ҳаро қадар кӯш кардем, зирбак буд, яъне зирбаки ош, зирбак. Хуб, ин ҷо боз як саволи дигарро мегирем. Муш. Мор? Муш. Муш? тамошобинони азиз, умедворам челленҷи мо ба шумо писанд шуд ва Дилшодҷон аллакай соҳиби 1 хол гаштанд ва ба 2 калимаи мо, яъне дарёфта натавониста. ҳаро қадари кӯшиш кардем, лекин шашликро ёфтан, ҳамон нежни гуфтем. Хуб, аз ин бармеояд ки Дилшодҷон аз 3 калимаи мо якташро ёфтанд ва агар тамошобинони азиз шумо хаста нашуда бошед, агар шумо зих нашуда бошед, айни ҳол бозиро аз ман оғоз мекунем ва ман айни ҳол ба гӯшам, яъне гӯшмонакро монда мусиқиро баланд мекунам ва Дилшодҷон ба ман калимаҳоро кӯшиш мекунам фаҳмода бошам. Хуб, агар омода бошед, рафтем. Бодаринги салёни. Бодаринги салёни. Карам. Бодаринги салёни. Бодаринг.
помидор бодаринг салёни бобоча не бонка Бонка. бонка салёни бодаринг салом алейкум бодаринг салёни бодаринг бо салёни бодаринг бутылкаи пива бодаринги салёни Бодаринг. да бодаринг салёни Салёни. ана санг пушт санг пушт се санг пушт тахтапуш санг пушт нос чхегам санг пушт хорпуштак санг пушт кугалача санҷоб санг пушт сабус сабус санг пушт кугалача самсун санг пушт самандар искандар санг пушт сақол санг пушт сангпуш бале ҳаво гарм офтоб олболо офтоб гарм офтоб хола офтоб ҳавои гарм холаи буқа офтоб овозе офтоб офтоб тамошобинони азиз ба шумо бози ҳавор дигар кайфияти хушро таванно мекунем орзу мекунем ва ёдрас мешавем ки дилшодҷон меҳмони имрӯзаи барномаи мо буданд сарояндаи боистеъдод ҷавон ва дар ютуб каналҳо дар шабакаҳои ютуб намоҳанги ҷадидтаринашон баромадааст ва ман фикр мекунам ки шумо метавонед дар тамоми шабакаҳои ютубӣ бо номи Дилшод Усмонов яъне ҷустуҷӯ намоед ва намоҳанг ҷадидтарин клипҳои дӯсти азизи моро тамошо карда бошед. Хуб, чунон ки шоҳид шудед дар ин бозӣ, дар ин имрӯза челленҷ, дар челленҷи яъне мусиқии баланд ман ғолиб омадам, дар челленҷи ханда накун яъне кӯшиш кун наханд Дилшодҷон ғолиб омаданд ва аз ин бармеояд ки дӯстӣ ғолиб омад. Ҳар дамо яъне мусовӣ кардем, баробар кардем. бози ҳавор дигар барои иштирокатон ташаккур мегӯем. тамошобинони азиз, ин мо расидем ба поёни барномаи вавшо ва меҳмони имрӯзаи барномаи мо як ҷавони муваффақ Дилшодҷон Усмонов буданд. тамошобинони азиз, барномаи мо ба фарҷом расид. бози ҳавор дигар ташаккурҳои худро ба меҳмони имрӯзаи барнома мерасонем ва ногуфта намонад ки мо ҳатман дар зери навор, дар анамин наворе ки дида истодаед, мо ҳатман истинод яъне ссилка ба намоҳанг клипҳои ҷолиби Дилшодҷон мегузорем ва шумо ҳатман метавонед клипҳои ҷолибро тамошо карда бошед. Дилшодҷон, барои иштирокатон ташаккур мегӯем, хушомадед ва дар охир чӣ гуфтанӣ доред барои тамошобинон, барои мухлисонатон, умуман барои бинандагон? ташаккур барои даъват кардаатон. фикр мекунам ба канали ма обуна мешавед, клип ва суртҳои маро гӯш мекунед. ба ҳамаи шумо сипос, бо мо бошед. хайр